дар тӯли солҳои охир беморшавӣ аз сил коҳиш ёфта истодааст. нисбати воридшавии барномаҳо, яъне ки беморшавӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ 85% ба 100,000 аҳолиро дар бар мегирифт ва хурсандовар аст ки соли 2015 ин нишон дод ба 60 ба 100,000 аҳолӣ расидааст, яъне ки 25% коҳиш ёфтааст сатҳи беморшавӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ. Инчунин дар баробари паст шудани фисади беморшавӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ, пастшавии фавт низ аз ин беморӣ ба назар мерасад, яъне ки чӣ хеле ки қайд кардем, солҳои пешин 7.5% ба 100,000 аҳолӣ буд фавт аз ин беморӣ. Айни ҳол соли 2015 ин фисад ба 3.5 ба 100,000 аҳолӣ расидааст, ки ин аз он шаҳодат медиҳад, ки 50%, яъне ки аз фисади пешина 50% коҳиш ёфтааст. Бемориро ман дар муҳоҷирати миллатӣ дучор шудам ва сабабҳои асосии ба бемориҳои сил дучор шудани шахсоне ки дар муҳоҷират ҳастанд, ин пеш аз ҳама шароити паст доштани муҳити зисти онҳо, климат, яъне ки шароити боду ҳавои онҷо сард аст нисбат ба Тоҷикистон ва хӯроки саривақтии гарм таъмин нестанд. Аз сабаби ҳамин боз маълумоти кофӣ надоштан оизи пешгирии ин беморӣ аст ва сари вақт тавба накардани беморон аст. Вақте ки як кас бемор мешавад, худаш маълумот надорад, худаш огоҳӣ надорад аз бемории худ, метавонад чандин каси дигарро ба ин беморӣ мубтало гардонад. қайд кардани ҳастам, ки бемории сил бемории ирсӣ нест. Бемории сил бемории сироятӣ мебошад ва аз одами бемор ба одами солим ба таври қатрагӣ ҳавоӣ мегузарад ва пешгирии ин беморӣ сари вақт муроҷиат кардан, дар вақти пайдо шудани чунин шикоятҳо сари вақт муроҷиат кардан ба назди табиби минтақавии ҷои зист, яъне ки шикоятҳои беморӣ ино ҳастанд, ки сулфаи зиёда аз 2 ҳафта, камқувватӣ, бемадорӣ, харобшавӣ, кам шудани вазн, дарди қафаси сина ва дар ҳолатҳои дер муроҷиат кардан боз мушоҳида мешавад хунтуфкунӣ. ва дар ҳолате ки сари вақт муроҷиат кардан ва табобати пурраи зидди силиро гирифтан, чӣ хеле ки қайд кардем зиёда аз 6 моҳ, бемории сил ба пуррагӣ шифо меёбад. Бемории сил ба пуррагӣ 100% табобатшаванда аст ва айни ҳол дар сатҳи ҷумҳурӣ тамоми намуди бемории сил ба таври ройгон ба роҳ монда шудааст ва табобати онҳо ройгон мебошад.